ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархи Наво. Касе дар канали мо бори аввал аст, дар канал обуна шавед ва дар видео лайк монданро фаромӯш накунед. Дастгирии шумо пешравии ҳар як таому шумост. дар имрӯза видео фақат квартираҳои фурӯшӣ мешавад. агар шумо харидор бошед, видеоро то охир тамошо кунед. бохабар мешавед аз нархҳои хонаҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошанд. барои дастгирӣ кардани мо як дона лайки бепула монед. раҳмат бародаро барои дастгиритон, барои лайкмонитон. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Сино. якомнатаак квартира дар 5 ошона қарор дорад. 37 квадрат метр, новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш ҳаст. документош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 180,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагии соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред. баъди тамошои видео ҳатман фикротона дар комментария нависен. касе дар канали мо меҳмон аст, дар канал обуна шавед. як рӯз пас ё ду рӯз пас видеои нави хонаҳои фурӯшӣ мешавад. ҳатман дар канал обуна шавед. мо мегузарем ба дигар хонаҳои фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, маҳаллаи Зарафшон. дукомнатаак квартира дар 19 ошона қарор дорад. 53 квадрат метр, новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш ҳаст. документош 100% аст. доми 21 ошонага. хонаро срочно фурӯхта мешавад. то моҳи сентябр хонаҳоро супорида мешавад. нархаш 165,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагии соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Сино. 4комнатаак квартира дар 3 ошона қарор дорад. 97 квадрат метр, новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш ҳаст. документош 100% аст. хона дар наздикии мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 670,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагии соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 13 микрорайон. дукомнатаак квартира дар 5 ошона қарор дорад. 60 квадрат метр. хонаҳо бо ремонти миёна таъмин аст. об ва светаш ҳаст. документош 100% аст. хонаро бо чизи чораш срочно фурӯхта мешавад. нархаш 228,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагии соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Борбад. 3комнатаак квартира дар 1 ошона қарор дорад. 52 квадрат метр. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш ҳаст. документ ҳам дорад. хонаро бо чизи чораш фурӯхта мешавад. нархаш 210,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагии соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Сино, дуконнатак квартира дар 9 мошона қарор дорад. 61 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш ҳаст. документош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт, лифт дорад, отопление, оби гарми хунук. дар наздикӣ мактаб, садик, беморхона дар наздикиш аст. доми 16 ошонага. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 379 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Шомансур, дуконнатак квартира дар 8 мошона қарор дорад. 70 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш ҳаст. документош 100% аст. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 295 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Зарафшон, дуконнатак квартира дар 10 мошона қарор дорад. 52 квадрат метр. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш ҳаст. документош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. доми 12 ошонага. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 365 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. агар шумо лайк монда набошед, барои дастгирӣ кардани мо дар видео лайк монед ва фикротонро ҳатман дар комментария нависед. айкуҷо хонаҳои, айкуҷо мошин, айкуҷо заминҳои фурӯшӣ, квартираҳои фурӯшӣ арзон бошад, шумо ҳатман фикротонро дар комментария нависед. мо фикрҳои шуморо мехонем. айкуҷое ки шумо гуфтед, мо ҳамоҷа дастрас мекунем, пешкаши шумо мегардонем. шумо моро дастгирӣ кунед, дар видео лайк монед, видеоро падилиса кунед. беҳтарин комментария нависана фаромӯш накунед бародаро. чанд қайд дастгирии шумо бисёр шуд, мо видеоҳоро зуд бовардан мегирем. ин мехоҳед дастгирӣ кунед бародаро. ҳазор раҳмат бародаро барои дастгиритон, барои лайкмонитон. видеоро падилиса мекунед. ҳазор раҳмат. аллоҳ нигаҳбони ҳар яктои шумо бошад бародаро. хай дӯстони азиз, ҳама киса саломат бошед. аллоҳ мададгори ҳамаи мо шумо бошад. хай дӯстони азиз, то видеоҳои оянда. хай.